Ман дӯсто лаҳзае аз кор ободкорӣ ҳамин маҳаллаи Рогӣ, ҳамин сари латокша сал купрка шиштагӣ будааст, ҳамин сохсодиан таъмир кардиан мардум. Ана инҷо ҳамаи ҷавонҳо ҳамаш дар кори хайр кӯшиш кардиан. Ана вақти намоз шуд, мардум дам. Салом алейкум, тинҷе хубе? Корҳои ободонӣ. Инам нағз айда, масалан мардум дида ҳамин чиза илҳоми тоза мегиранд, бо ободкорӣ мекунанд дар маҳаллаҳо. О. سلام. Киё ина ҳамаш ободига. Мардуми ғариб мебинед, бо хай ҳатман фикр андешаро менависед, лайкҳоро мегузоред дӯсто. Мана ободонӣ, ободонӣ диёро бале, ана мардум кори хайр карда. Инам мегӯянд ку ҳамин роҳсозӣ як намуд хайри ҷория айда то ярзи ҳамин битон ҳай савоб бира ҳаминоро сисода. Мана баракиё шуморо ҳам гузаред, ки мардум диёр шуморо ёд мекунанд. Мана баракиёва. Не, ва ҳозир дам гирӣ, ва ҳозир дам гирӣ. Чӣ тиге? Ҳа? Авшаски се мерафтем, ва одам нест, ва гуфтам бефире ман намоз меям. Ба қариби аз 2 рӯз шуд дар ин маҳалла тазия шуда буд. Мардум тазиядоро. Ҳоҷ бобо дар ҳаққи мусофир, дар ҳаққи ҳамино як дуои нек кунед марам ту. Бараки ове. Аллоҳ ана пири кор дуо додан, худо хоҳад кори ободонӣ. Инҷа шумо биёд дуои нек кунед бар ҳаққи мусофиро. Мусофиро бисёр тамошо мекунанд. Ана ана машааллоҳ, мана дуои неки пироро ҳам гирифте, пиро диёр кам мондиган ино. Ин бача, ин бача бия. Ин футболист, ин хеле боз мо чаро медонем. О, ана ҳама кора. Мана видео маъқул шавад, ҳатман фикр андешаро мегӯед, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ассалому алайкум. Ҳоҷ бобо тинҷат хубе, сода сумтият хуб аст мардуме? Чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Ин гулҳои пеши масҷид тирмо ҳам шуда бошад, ки бо гулҳо шукуфон. Ин торатхона. Торатхонаи замонавии обои гарм. Чӣ? Мегӯм торатхонаи замонавии обош гарм. Монета мегирам. Об нест?